дар рӯзи дуюми сабқатҳои аввалин қаҳрамонии ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ душанбе 2024 нерӯозмоиҳо дар 5 вазн аз он ҷумла 3 вазн то 78 то 86 ва то 95 миёни мардон ва 2 вазн то 52 ва ҷамъи 78 кило миёни бонувон баргузор шуданд. пас аз 5 соати рақобатҳо беҳтаринҳо тавонистанд ба марҳилаи ниҳоии аввалин қаҳрамонии ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ бароянд. дар финали вазни то 78 кило миёни мардон Аҳрор Зиёдуллоев аз ҷумҳурии Узбекистон ва Али Турсунов аз Федератсияи Россия ба майдони диловарӣ баромаданд. аз оғози рақобати мазкур паҳлавони узбек бар ин ҳарифаш бартарии куллӣ дошт. ӯ то дақиқаҳои охири нерӯсанҷӣ бо ба даст овардани 2 имтиёзи бадан пешсаф буд, аммо 30 сония мондан то анҷоми вохӯрӣ рафти нерӯсанҷӣ якбора дигар шуд. Али Турсунов паҳлавони Федератсияи Русия бо як партофти зебо соҳиби имтиёзи паҳлӯ шуд. агарчи то сонияҳои охир варзишгари ҷумҳурии Узбекистон Аҳрор Зиёдуллоев барои пирӯзӣ дар сабқати мазкур мубориза бурд, аммо ҳама заҳматҳояш бенатиҷа монд. Али Турсунов дар вазни то 78 кило медали аввалин қаҳрамонии ҷаҳони гӯштингириро ба даст овард. Қоим Шукронов аз Тоҷикистон ва Раҳим Аҳмадзода аз Эрон дар ин вазн соҳиби нишони биринҷӣ гардиданд. тиллои нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингириро овезон мекунад ки воқеан дар вазни то 52 кило миёни бонувон Ирена Хубулова аз Федератсияи Русия ва Гандбол Генсесек аз Муғулистон бо шикаст додани ҳарифони хеш тавонистанд ба финал роҳ ёбанд. рақобати ниҳоӣ миёни ин варзишгарон ҳамагӣ 30 сония идома кард, зеро Ирена Хубулова бо як маҳорати воло ҳарифашро ба тахтапӯш зада соҳиби имтиёзи ҳалол шуд ва унвони қаҳрамониро дар аввалин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ моли хеш намуд. Гандбол Генсесек соҳиби медали нуқра гардид. Мадина Қурбонова аз Тоҷикистон ва Баярмаҳ Неҳимбаяр аз Муғулистон соҳиби нишони биринҷӣ дар вазни то 52 кило миёни бонувон шуданд. дар рақобати ниҳои вазни то 86 кило миёни мардон дар аввалин қаҳрамонии ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ паҳлавони шинохтаи меҳан Ҳақназар Назаров бо намояндаи ҷумҳурии Узбекистон Умар Бозоров даст ба гиребон шуд. дар сонияҳои аввали нерӯсанҷӣ паҳлавони тоҷик бо иҷрои як усули зебо соҳиби имтиёзи паҳлӯ гардид. маҳз ҳамин имтиёз паҳлавони моро дар қаҳрамонии ҷаҳон ба пирӯзӣ расонд. агарчи варзишгари узбек соҳиби имтиёзи бадан гардида бошад ҳам ин барои пирӯзӣ дар рақобати мазкур кифоя набуд. дар вазни то 86 кило миёни мардон Андри Эгутидзе аз Португалия ва Саид Муҳаммадризо дар вазни то 86 кило медали биринҷӣ гирифтанд. бо шарофати медали тиллои паҳлавони тоҷик Ҳақназар Назаров суруди миллии кишвар дар аввалин чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ садо дод. дар рақобати ниҳои вазни ҷамъи 78 кило миёни бонувон Ҷоу Чунҷи аз ҷумҳурии мардумии Чин ва Олга Артошина аз Федератсияи Русия ба майдон баромаданд. дар ин рақобат бонуи чинӣ ба осонӣ пирӯз шуд, зеро паҳлавони Федератсияи Русия аз пояш лат бардошт ва натавонист нерӯсанҷиро идома диҳад. бештар аз як дақиқа мондан то анҷоми вохӯрӣ довар ҷараёни нерӯсанҷиро боз дошт ва дасти Ҷоу Чунҷи паҳлавони чиниро боло кард. Олга Артошина аз Федератсияи Русия медали нуқра гирифт. Покизахон Камолиддинова аз Узбекистон ва Фотима Бармакӣ аз Эрон дар ин вазн соҳиби нишони биринҷӣ гардиданд.
барои ба даст овардани нишони заррини аввалин қаҳрамонии ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ дар вазни то 95 кило миёни мардон Кароматулло Ҳакимов аз ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бека Гвиниашвили паҳлавони шинохтаи Гурҷистоне ба ҳам омаданд. Бека Гвиниашвили дар гӯштини ҷудо бисёр муваффақ аст. ӯ қаҳрамони Аврупо дар соли 2017 инчунин баранда як қатор аз нишонҳо аз фаслҳои ҷудои ҷаҳонӣ мебошад. Новобаста аз пурқувват будани ҳариф, Кароматулло Ҳакимов паҳлавони ҷавону умедбахши тоҷик дили ҳазорон мухлисони меҳанро бо пирӯзии хеш хушҳол намуд. Кароматулло варзишгари гурҷиро бо имтиёзи бадан мағлуб кард ва нишони панҷуми тиллоро барои Тоҷикистон дар аввалин қаҳрамонии ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ овард. Улуғбек Раҳимов, намояндаи дигари Тоҷикистон, ва Гуванҷ Бегалиев аз Туркманистон соҳиби нишони биринҷӣ дар вазни то 95 кило гардиданд. аввалин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ таи 2 рӯз дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишҳои обии шаҳри Душанбе доир шуд, ки бештар аз 200 паҳлавонро аз 60 кишвари сайёра ба ҳам овард. дар баробари медалҳо инчунин ба қаҳрамонони мусобиқа $20,000 амрикоӣ, соҳиби нишонҳои нуқра бо $10,000 амрикоӣ ва варзишгароне ки дар ин қаҳрамонии ҷаҳон зинаи сеюмро ба даст оварданд, бо $5,000 амрикоӣ мукофотонида шуданд. лозим ба ёдоварист, ки аввалин қаҳрамонии ҷаҳон бо ташаббус ва дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти фахрии Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ баргузор шуд. мақсад аз баргузории мусобиқаи мазкур ин дар сатҳи байналмилалӣ муаррифӣ намудани гӯштини миллии тоҷикӣ мебошад. дар аввалин қаҳрамонии ҷаҳон бештар аз ҳама дастаҳо 5 нишони тилло ва инчунин як қатор аз нишонҳои нуқра ва биринҷӣ ба даст оварданд. натоиҷи умумӣ қадрдонӣ мешаванд. در حیات دستوی با سفره زفر دعوت بنماییم.